ҳамсар дорем, вале духтари дӯстдоштаам дар баробараш ҳаст. айбиҷо медонӣ ту чиза? Ман аллакай фаҳмидам. накай меро илтимос ҳаминҷаша намоне. агар хеле саволо медодӣ ман намеомадам ба худо. Матин ба шо қайд кардам намедиба. Дар гоҳи суд ҳам рафтед ё не? бале шумо дуруст қайд кардед ки комментарияш оз мехонем якташ нависая ки ай пишти инами як мошид свет надоре. шумо бо Тобон ишқварзӣ карда оиладор шудед. Тобон блогер аст дар ҳақиқат. ами барномаи рустам да аҳамият метин кадоме гирён медуронеша сарш метин кани сари қабри падар рафта будед? бале ами як ҳафта пеш. ва чанд ноҷот доштед? 3 рӯз пеш ҳар вақте ки сари қабри падар меравам ба хотирам аз як бача мара дар интернет угражат кардагӣ буд. бовар кунед ҳамо шабу рӯз беҳад азоб кашидагӣ будам. муҳоҷирони азиз, ҳуҷҷатҳоятон буд шудааст, намедонед ки ҳуҷҷатҳои худро сари вақт дар куҷо тахт кунед. ман ба шумо як одами боваринокро тавсия метиҳам ки 2 сол шуд бо мо ҳамкорӣ мекунад. ширкати Баха метавонад дар як муддати кӯтоҳ ҳафта ҳуҷҷатҳои шуморо дар хати сарҳад гузаронда шуморо ба манзилатон расонад. занг занед фақат. апа ва хоҳаро чӣ хеле ма ба шумо кор дар ширкати Фаберик пешниҳод мекардам, кадоме ки шумо регистратсия мешидем 500 рубл туҳфа мешид. ин акнун вақтш расид ки 1000 рубли ба шумо туҳфа мекунад. фақат ба шумо як телефони мобилӣ, WhatsApp, интернет дар курае ки шумо метавонед ки ранги Мадина дар муддати 3-4 моҳ ба зинаҳои залатҳои директори Фаберлик омада барасен. Мадина бону худаш залатҳои директори Фаберлик ки шуморо метавонад ки ба қулаҳои баланд ба зинаи директори бурда барасона. шахсоне ки ба зинаи директори Фаберлик рафта мерасад аз тарафи Мадина бону як чалаи тилло туҳфа мешавад. ҳамчунин чандин туҳфаҳои дигар дорад ки шуморо ҳавасманд мегардонад. худи ҳозир ба WhatsApp Мадина бону муроҷиат кунед. кора дар муддати 1 ё 2 рӯз ба шумо мефаҳмонад. якчанд духтарҳои шиноси мо ҳам буданд ки мо тавсия додем то ҳозир кор кардесан ками дар кам аз 10,000 сомон зиёд маош мегиранд. марҳамат ин шансро аз даст надеҳед. худи ҳозир ба WhatsApp Мадина бону муроҷиат кунед. фақат занҳо. дуруд тамошобини ҳамеша фаъоли канали Меҳробро. боварӣ дорам ки ҳамагӣ хубу саломат ҳастед. барномаи мо унвон дорад рӯбарӯ ва шумо аллакай пай бурдед ки дар барномаи мо киҳо дар рӯбарӯи мо мешинанд. албатта чеҳраҳои шинохта, блогерон, сарояндаҳо ва умуман афроде ки дар ҷомеаи имрӯза як саҳм доранд. мо ҳарду тоҷикем, аммо лаҳҷаи данғарагӣ, лаҳҷаи айнигӣ, наваса, набера, таксарӣ, болишт, ота, додо, оча, аппа, қайсингил, хоҳар арӯс. чодаӣ, шумо дар куҷо? мома, биби, ҷебак, киса, чочала. савғотӣ. ман имрӯз аз миёни блогерон як нафар шахси муваффақро меҳмони барнома даъват кардам ки шумо бо диданаш аллакай пай мебаред ки кис. беҳтараш аз наварбардор хоҳиш мекунам ки чеҳраи меҳмони моро нишон диҳам. хуш омадед Матин ҷон. Матин Муҳиддинов. боварӣ дорам ки ҳар ҳафта ё ин ки ҳар шом аллакай барномаҳои ҷолиби ӯро шумо тамошо мекунед ва бо проектҳои ҳамеша ҷаззобу диданиаш моро шод месозад. ба барномаи мо аз он ки меҳмон гаштед мо хурсандем. як ҷон ташаккур. блогери муваффақ гуфтӣ хеле хурсанд шудам аз самде қабат гӯш гирифтем. як ҷон ташаккур барои даъват. дар ҳақиқатам бисёри барномаи шуморо тамошо мекунем, бисёр пайгирӣ мекунем, беҳад одамои хуба даъват мекунем, аз он ҷумла мара. зинда бошед Матин ҷон. ва ман мехоҳам ки ба чанд саволи ман дар пеши чашми тамошобини ман зашитникои ману айни ҳол моро тамошо дорам посух гардонед бидуни ягон пинҳонӣ. барои шумо чӣ гуна фурсат даст дод ки якбора блогериро интихоб кунед? ман соли 2012 Россия рафтам, донишҷӯ шудам. дар Россия хондам, дар Санкт-Петербург. баъд чӣ хеле ки медонем дар уҷа интернет ҳам арзонае, ҳам суръатиш баландае. бо YouTube нав пайдо шудагӣ буду. одамо видео карда, блогеро бисёр буданда. ҳамун соли 2013-14 буд ки ман кор дромадам баробари донишҷӯӣ дар як магазини семья охрана кор мекардам. 1-2 моҳ кор кардаму вай харидам, камера харидаму баъди ҳамун камера харидан моҳи соли 2015 якумин видеома сёмка карда дар интернет партофтам. дидам ки дар ҳақиқатам просмотр бисёр гирифт. мотиватсия баланд шуд. бале вобаста ба 8 март бо вақт YouTube пили нағз медод. дидам ки беҳтар мешуд ки блогерӣ кунӣ чем охрана кор кунӣ. ҳамин чиз сабаб шуд. яъне даст кашидед аз охранагӣ роҳ овардед ба блогерӣ. бале. ин кадом навор буд ки ин қадар просмотр гирифт ва шуморо
ака ҳамон лаҳза барои ман 1000 просмотр беҳад шумораи калон буд 2015 дар бораи 8 март кардем дӯсту рафиқ дарои кардем бачаҳои хурдака ки уруса ҳозир ҳамон видео аз 2015 гирифтагем бачаҳои хурдака ки уруса дар қади кӯча рафтам микрофон додам гуфтам ки очата табрик кун 8 марда ба забони русӣ баё табрик кардам намедонам чӣ хеле шуд ки 1400 просмотр гирифт барои ман ҷолиб буд бо ҳам качество беҳтарин буд дар ҳамон вақт як орзум буд ки як камераи хуб қади качествои хуб қади видео карда дар интернет пард ва ҳамин системаро мустаҳкам қабиде бале аз ҳамон 2015 инҷои фаъолият доред. Матинҷо ман вақте меҳмони барномаҳоямро даъват мекунам албатта дар бораашон аввал меомӯзам. Вақте дар Google дар бораи шумо пост додам медонед ба ман чӣ нишон дод? гуфт ки тамоман дар дигар соҳа таҳсил кардааст, яъне шумо инженер. Чӣ хеле як инженер рӯ ба блогерӣ овард ва муваффақ ҳам шуд? чӣ хеле дар боло қайд кардам сараввал донишҷӯ будам яъне мехондам Дар кадом донишгоҳ? Дар куҷо? дар шаҳри Санкт-Петербург дар донишгоҳи ИТМО информатсиони технология ҳамчун инженер механик дар соҳаи холодильник пишевая промышленность Чунин шӯъбаҳо ҳастанд? пишевая промышленность меган аммо факултети мо кафедраи мо холодильник ном дошт ва холодильник технология дароза ном просто холодильникш мегуфтам дар ҳамонҷо хондагӣ будам чӣ хеле мегуфтам дар мобайни донишҷӯи дар курси дуюм аллакай шавқ пайдо шуд ки блогерӣ кунем видео гирифтам барое ки бисёр блогерҳоро тамошо мекардам чӣ хеле гуфтам интернет фароҳам буд қариб ки бепул буд ҳамо вайфаи хобгоҳда постоянно шишта блогерҳоро тамошо мекардем шавқ пайдо шуда оҳиста оҳиста ҳамин соҳада худмонро часпонда дипломи инженеро гирифтед ё ки он не албатта гирифтем агар намегирифтем бози айхона ба дарғамон мекардам гуфтед ки дар Санкт Петербург таҳсил кардам ва зиндагиятон ҳам муддатҳо дар он ҷо буд. Чӣ сабаб шуд ки як бачаи тоҷик муқими Санкт Петербург буд ва солҳо дар он ҷо? соли 2012 ма дар мактаб бо баҳои аъло мехондам аттестатом полни баҳои 5 буд бале як баҳои 4 ҳам надоштам ҳамон сол дар озмунҳо ҳар хел иштирок мекардам директори мактаб маро нағз медид баъд ҳамон соли мода Россия чӣ хеле шуд ки имтиёз дод ба шаҳрвандони Тоҷикистон ки дар ҳамин душанбе экзамен меспорӣ агар гузашти дар Россия хонданӣ медиҳ директори мактаб аз тарафи мактаби мо мактаби 18 дар миас комбинат аст аз тарафи мактаби мо маро равон кард гуфт рав имтиҳон споридам гузаштам ҳамаш ройгон буд фақат росташро гӯед вақте шумо донишҷӯ шудед ва дар дохили ҳамон синфхона шуморо медиданд тоҷик мегуфтанд ё ки уруси? хай ба ҳар ҳол вақто нав омадагӣ будем либосомон тоҷикӣ буд чист тоҷик ҳозир нав хеле бо камтар бузбалаи фарқ шахсан вақте ман серьёз нишидам ва ҳамин бори аввал шуморо дидам гумон накардам ки шумо тоҷике. Чашмони кабути русӣ, симои русӣ, шояд падар модару рус ҳастанд? не ҳама тоҷик ман аз айни ҳастам деҳаи искодар дар айни бале дар деҳаи мо одамоне ки чашми кабуд доранд бисёранд намедонам аз кадом сабаб шояд иқлим ҳамин хел аст яъне ки ин саволи маро бисёриё дода буданд? бале ҳама тоҷик аст ки падарат ё модарат руса не ҳама тоҷикем падарам ҳам чашми кабута чашмош кабута хай ҳамин хел худованд ҳам хел насиб карданд ташаккур. Ман аз проектҳои шумо савол медиҳам. Проектҳои шумо дар YouTube ба зудӣ муваффақ шуданд ва хато накунам ки умуман як проекте доштед дар бораи сарояндаҳо буд ва агар шумо як нафарро ҳамон рӯз танқид намекардед хобатон намебуд. Буданд ҳолатҳое ки проектҳо ба сари шумо бало оварда бошанд? аку бало намегӯем рӯзҳои мушкил буданд угрожаят мекардам ҳар хел через дигар одам мебаромаданд ки видеоро удалид кун рӯзҳои мушкил буданду не ҳамаша бо сари баланд гузаштем. Овозхонҳо? бале овозхонҳо мо метавонем инҷа ном бигирем шоираҳо хеле нағз медонӣ ҳатто ман дар як навори ин кас ба ин давор шуда будам ки илтимос ҳамон наворро удалид кунед он зан 5 фарзанд дорад нони таҳонаш аз ҳамо ҳисоб аст ва шумо ҳамин гапро дуруст фаҳмидед удалид кардед ва ҳамин чиз моро ба ҳам дӯст овард дӯстӣ мо аз ҳамин ҷо оғоз шуда буд чӣ сабаб шуд ҳамин гуна шикоятҳо бисёр буданд аз ҷониби дигарон ман як ташро медонам не бисёр дигарош серьёз набуданд он серьёзи худат буд фирӯза ҳафизова гуфта буд ки дар як барнома ки бо як нафар блогер баҳси дурудароз доштанд ва ҳатто корашон ба суду ба ҷанҷол ҳам рафта буд ва хато накунам шумо ҳам бо як овозхони мо то даргоҳи суд ҳам рафтед ё не? бале шумо дуруст қайд кардед ки хеле шидагӣ набуд
суд буд нарафтем. забон ёфтед? мо суҳбат накардем. накардед? Не, через дигар одамо суҳбат. лекин дар хуни шумо ташна аст. Шумо агар моро тамошо мекунед, Мартин дар назди мо қарор дорад. аз мо хафа нашавед. ҳамо одамое ки шумо оҳанг сохтану ҳамун шеъра навистан, аз ҳавои хафа шавед. проектҳои шумо характери танқиду аз байн бурдани ҳамон овозхонҳоро надошт. Бале, дуруст. характери танҳо барои вақтгузишкунии мардум буд. бале, мақсади ҳамон навори ман аз он иборат аст ки вақте ки шумо сароянда шудед ё ки блогер шудед, вақте ки муваффақ шудед, ҳатман дар бораи шумо гап мезананд. Дар дигар ҷойҳо гап мезананд, блогерон гап мезананд, дигар сарояндаҳо гап мезананд, дар телевизор, дар радио гап мезананд. вақте шумо муваффақ шудед ва мунтазири он нашавед ки ҳамин одамо фақат шуморо таъриф мекунанд. ҳастанд, пайдо мешаванд одамое ки гапи танқидӣ мезананд, хатогитона гап мезананд. ин чиз яке аз ҳамон решаҳои муваффақият аст. аз ҳамин чиз гузаштан дар кор ва хафа шудан дар кор нест. ман клипҳое ки ман маъқул намешудам он вақто чӣ хатогие дошт, ҳамон хатогиёша гап мезадам. дидам ки одамода писандаи ҳамин чиз. баъд сурудҳову баъд мазмуни сурудҳову ҳам хеле оҳиста дар бораи сарояндо якчанд наворҳо кардаги будам. дар натиҷа мардум да маъқул шуду, леки баъд фаҳмидам ки сарояндои мо ҳозиран баъзеш масалан сарфам намераванд ки раст дар бораи ман гап задестай, значит ман муваффақам. ман соҳиби як чиз шудам, ман машҳур шудам дар тамоми ҷаҳон. ман чӣ хеле гуфтам дар Русия ҳамин блогерия дар Русия шинос шудам, дидам ки блогераи урус ҳамин хеле кора мекунанд. сарояндои урус наоборот хафа намешаванд, ва баръакс рӯбарӯ мешунанд ва сароянда исбот мекунад ки мазмунаш чӣ буд, аи бошад камбудӣ ва як гап мезанад. яъне ки дар тамоми ҷаҳон ин чиз норма буд. манам ки дар ҳамон ҷо хондаву калон шудам, барои ман ҳамин чиз норма буд. баъд вақте ки ба аудиторияи Тоҷикистон ворид шудам, дидам ки ҳозирам омода набудем. ҳоло ҳам чашми овозхонҳо кушода нест. Матинҷон, як проекти маъруфи шумо аз дар ютуб ба ҳамагӣ тамошо мекунем, чун як сухани хуб доред ки пиёлаи чой ва чойникро гузошта ҳатман бо вақти хуш тамошо кунед. ман аҳамият додам дар ҳамон ҷо комментҳои хубу аҷибу хандаоварро шумо пешкаши мардум мегардонед. вале як дӯстам гуфт ки шояд Матин ҳамин комментҳоро худаш менависад ки диққати мардум ҷалб шавад. биёед беҳтараш худатон гап занед. дар ҳақиқат ин комментҳо сохтан мехонем механдем ном дорад. бале мехонем механдем. бале мешавад ҳолатҳое ки комментари ягон кас навистагӣ, ҳамон комментари ягон ҳақорат дорад, дашном дорад дар аввалашо ки хайтиҳо бе ҳақорат наметавонанд. бале, леки комментари ҳамон ситуатсия хандаовара. комментари ҳамон фикри ҳамон одам хандаовара. не ки ман намедонам ҳамон комментари хондао ки дар экран нишон додам барои ки ҳақорат дорад. ман ҳамон ҷои ҳақоратша ягон чиз дигар қатъиваз карда аз дигар аккаунт менависаму ҳавая скриншот карда мемонам. не ки дар асл фикри одамое. ҳар як комментари фикри одамое. баъзан ҳолатҳо мешаванд ки комментари дар ҳақиқат махсус барои ҳамон комментари шуда ҳамон видеоро мегирам. не ки ҳақорат дорад, чикор куне? баъд через дигар аккаунт ҳамон комментари сар нависта. ин хуб аст. аввале шумо дар пеши чашми тамошобини мо исбот месозед ки чунин комментариҳо ҳастанд дар ҳақиқат ки одам механдад. бале, ҳама медонад, ягон ҷои махфигӣ надорад. биёед беҳтараш як исботи худро нишон диҳед. биед ман ҳозир шумода иҷа видео бисёр омада ҳамарӯза қариб садҳо намегӯм. Мефиристонанд худатон? Не, ман равон мекунам. даҳҳо нафар ҳамарӯза видеоро мекунанд ки комментарияша хонака комментариҳои хандаовар дорад. баъд ман як саҳифа дорам дар Инстаграм, мехонем механдем. баъд ман ҳамон видеоро ҳамҷода партофтан мегирам, байни ҳавоё ҳамҷода агар мо бинем ҳамҷа як гала видеоя ҳамиро одамо рӯй кардагиам. ман ҳамаша дар як саҳифа ҷамъ кардагиам. комментариҳошон дар ҳақиқатам хандаовара барои дар чирои кардан гире видеотона ҳеҷ ҷо гум намешавад. барои мисол ина якташа мекушед. شخصی در اصول تا درجه زبان باشد که حتی با آینه نظر کند آینه میشکند. از پشت این پسر 10 دختر جان خود را قربانی کردند. اینم خیلی گپ زده است. بعد همین بچه خچه با نشان بده است در ویدیو. комментариёш оз мехонем. якташ нависта яки ай пишти ин ами як мошит свет надоре. окей, раби якум комментарий рахидем хо. братан, агар бекор шуди, мара заблокировать кун. воқеан бовар кардем. نه خیلی دیگه میخونم تشکر با اونهایی که ویدیو رو میکنن. صاحبانشون پیدا نمیشوند که دعوا کنند و خواهش کنند که همین رو پاک سازید. بدن یک چند حالت ها که پیدا شدن گفتن که ویدیو من رو دلیت کن. به یک مشکلی میگیرم دلیل. زیمان رنجیده رو همگی میشناسن. زولشکا رو هم همگی میشناسن.
онҳо дар як суҳбат ба мо гуфта буданд ки ҳамин ҷавонро мешиносед, моро бисёр видеоҳамро мегузорад. ман фикр намекунам ки шумо танқид карда бошед. дар бораи онҳо чӣ буд? дар бораи онҳо ман ягон бор комментария нези ман ранҷидаира хондагиам комментарияша дар ютуб ба фикрам ҳаст, агар хато накунам гузоришка ягон видеош набуд. дар риштаи танқид буд Зиман Раҷидаев. комментария хондаги буд. дар як ёдатон бошад дар як чорабинӣ ҳатто гуфта буд ки ман бо ӯ салом намекунам. мо ӯро гуфта будем ки бачаи хуб аст, вай бад нест, ҳамин тав бояд шумо ёру рафиқ шуда будед дар ҳамонҷо. не салом кардаги буд. хай агар хафа карда бошем узри зиёду не ки вай комментария ки ман хондам вай фикри ман нест, фикри мардум ай. барои айма хафа бояд аз матн хафа набошад, чунки мардум ино менависанд. ютуб ёки интернет як майдони озод аст ва ҳар кас метавонад ки фикри худро дар он навишта бошад. бале. матинҷон мегузарем ба қисмати зиндагии шумо. матинҷон, ман дар сторисҳои шумо мебинам ки шумо бо кӯдакон ва ҳамсаратон ҳатто акс мегузоред. оила доред? Бале. ва соҳиби чанд фарзандед? соҳиби як фарзанд. тӯи шумо ҳам дар Санкт Петербург шуда буд? сабаб чӣ буд ки дар Тоҷикистон не дар он ҷо шуд? не ҳам дар уҷа шуда, ҳам дар иҷа. ҳам дар Питер. ҳамсаратон барои дӯстон рафиқоне ки дар уҷа ҳастанд, аку тӯи нев як маъракача дар як тарабхонаи хурдакак 12 нафар шиштем загс кардем. баъд тӯи асосӣ дар Тоҷикистон шуд, дар тарабхона. ҳаминро гуфтам, мехостам ки барои чӣ дар сторис шумо навишта шуда буд ки дар тӯи мо ҳамагӣ 2 нафар дӯст тамом буданд. дар 12 нафар будам тамом. шумо бо Тобон ишқварзӣ карда оиладор шудед. Тобон блогер аст, дар ҳақиқат маҳороти бой дорад ва дар интернет аллакай хеле ҳам аудиторияи калонро соҳиб аст. чӣ гуна шуд ки ду блогер ба ҳам оиладор шаванд? ака ишқварзӣ намегем. муҳим он аст ки ҳамин духтарак очаш қати омадан вай аз ман 6 сол майда Тобон. синфи на тамом кард коллеҷ. шумо зодаи ноҳияи айнӣ Тобон бошад? аз Данғара. аз Данғара. ман дар Питер мехондам он вақта. очаш қати коллеҷи тиббии шаҳри Санкт Петербург бояд дохил мешудам. омадан ман дар он вақт аллакай фаъолияти блогерӣ мекардам. бо дар диаспора кор мекардем. кор не ҳам фаъоли диаспора будем. баъд мара гуфтанд ки ҳамин занак омадагия ёрдам те раҳ нишон те байкун. қатишон рафтем, нишон додам, ёрдам додам. хуштоман ба. бале. баъд хуштоман гуфта ки хай духтари мара нағз нигоҳ кунед, нағз кунад. баъд просто нигоҳ кардам, диққат додам ки духтараки нағз ай хуб ай. хостгора мон кардам, тамом кардам. вақте ки коллеҷа тамом кард, мара донишгоҳ тамом кардам. баъд тӯю дабдаба кардем. хуб, ва имрӯз кору фаъолият чӣ гуна аст? имрӯз кору фаъолиятамон хуб. вақте ки ман блогерӣ мекардам, ҳамин сёмка, монтаж дар хона мекардам, ҳама чиза Тобон медид. ва ҳам шояд шавқ пайдо шуда бошад ки вақте ки ба Тоҷикистон омадем, дар Тоҷикистон ҳама ҷо сайёҳат мерафтем, ҳар минтақаи Тоҷикистон мерафтем. баъд ман гуфтам ки тиам биё ягоне видео кардан ки ҳамин раҳҳову табиату асосан ҳамин роҳу табиата хича нишон намедод. роҳу табиат сёмка карда партофтан мегирифт. аудиторияш баланд шуд, 30,000 40,000 шудан, шавқаш баланд шуд. баъд бо корхонаҳо файрод кардан, ширкатҳо барои ҳамкорӣ файрод кардан. бо оҳиста дар баъзе навораш хича нишон додана сар кард. баъд дига ин боиси вай шумо нашуд асабонӣ шудани шумо? не, ака мо гуфтам ки мо одамои сабримени. Масъала сабримени яъне ки боварӣ дорам, дилам пирай ҳам аз худам, ҳам аз ҳамсарам. баъзе мардҳо шояд аз тарс бошад, фикри ман ин ки шояд аз тарс бошад ки намехоҳанд заншон муваффақ шавад, пешравӣ кунад. барое ки вақте ки зан муваффақ шуда пеш рафт, он мардак бояд аз вая пештар равад, бояд ҳаракат кунад, ё ки аз худаш бовариш кам мешавад ки занам зур шудестам, ман поён рафтестам. шояд ҳамин сабаб бошад, не ки ман хеле тарс надорам. ҳозир аудиторияш 76,000 шудагӣ ба филм ба наздики мара мегзарад. хуб аст. ва тамошобинони азиз, мо ҳафтаи гузашта дар Эрон қарор доштем, меҳмон будем дар он ҷо, тамошо кардем ва дар ҳамон ҷо гап шуд, ба гӯша мо расид ки Тобон ва Матин ҳам аз мо пештар онҷо меҳмон шуда буданд ва бисёр ҳам таърифатон карданд ки дар ҳақиқат наворҳои хуб доранд ва контенташон метавонад ки диққати мардумро ҷалб созад. шумо барои сохтани контентҳо аз якдигар маслиҳат мегиред ё ин ки ман кори худамро мекунам, ту кори худатро кун? ман вақтҳои охир наворҳои сайёҳӣ баровардистам, барое ки 1 сол мешавад ширкатҳои сайёҳӣ қати ҳамкорӣ дорам. шартнома дорем ки бояд минтақаҳои Тоҷикистон ё ки ягон сафарро меравем, ҳамҷо наворҳои сайёҳӣ партам. оиди наворҳои сайёҳӣ ман аз вай ҳамешагӣ аз Тобон тавсия мепарсам, нишон метавам, барои ман муҳим ки бинаду, яъне як ақидаи дигар бошад. Тобон бошад, ҳамешагӣ аз ман мепарсад, ҳар як навоша, ҳар як одаме ки менависад ва мекунад, якҷоя суҳбат мекунем, барое ки ҳамо сёмка ва монтаж ҳама ҳам чиза умуман сарфаҳм намерафт, оҳиста ёд додам.
ёд гирифт барномае ки худам дар ютуб мебарорам мехонем механдем хабарҳо тобон ҳатто намедонад чӣ хел барномаи чӣ хел сёмка чӣ хел монтаж умуман кордор нест. як вақт дида будем дар ҳиндустон будем, вақти дигар дидем дар самарқанду бухоро ва дар эрон ҳам будем, хато накунам дар дигар шаҳрҳо ҳам будем, шояд ки фаромӯш карда бошам. ин қадар сафарҳои дуру дароз мақсад дар дигар давлатҳо аз ҷониби кӣ мешавад? буҷетро мақсад ки пешниҳод мекунад? ман дар санкт петербург баъди донишгоҳ хатм кардан аз он сабабе ки блогерӣ мекардам аммо аудиторияи тоҷиконаи санкт петербург бисёришон мешинохтанд, мара як кори нағз даъват кардаи будам. дар соҳаи савдо оптум бор меовардем дар ҳамон санкт петербург дар магазино тақсим мекардем, ҳамчун менеҷер кор мекардем, маоши беҳад хуб мегирифтем. вобаста ба коронавирус якчанд мушкилот шуд, аз он ҷо баромадему, баъд бо блогерия давом будем. хулас имконият мо нағз буд. ҳозир дар санкт петербург хона, мошин, шукри худо ҳамаш ҳаст. хоҳем агар онҷа мерем, хоҳем инҷа мебинем. дар ҳиндустону дигар давлатҳо чӣ? яъне ки имконият буд, аз ҳисоби худ мо мерафтем ҳама ҷо саёҳат банаваргирӣ. ва имрӯз зиндагии шумо дар куҷост? имрӯз дар тоҷикистон як сол пурра мешавад ки аз тоҷикистон берун набаромадем, аммо 2 сол шуд тоҷикистон омада рафтаистам. манзури ман дар айни ё ки дар шаҳри Душанбе танҳо зиндагӣ мекунед? бо падару модар? не, оила. ман, ҳамсарам, фарзандам. беҳтарин. номи фарзандатон? Олим. олим чанд сола шуд? 4 сола. ба худо хоҳад ин ҳам як блогер мешавад. оҳиста оҳиста уже корои мара мебинад, баъзе вақт ма сёмка кардасам дар як тараф шуда бозӣ мекунам, мебинем ки аммо аппаратҳои маро штативҳо микрофона гирифта ва планшети телефони хича дора, хича сёмка мекунад. ба фикрам оқибатиш маълума. блогерша тайёр шуда истодааст. Аматинҷон, шумо танқидро чӣ гуна қабул мекунед? ба маврид ё ин ки ба хашму ғазаб меоед? не умуман ба хашму ғазаб намебиям. агар ҳақорат бошад аммо одамро просто заблокировать мекунам. вақте ки ягон камбуди мара гап мезанам, бигзор бошад. имрӯз дар миёни блогерон ончунон бадбинӣ пойдор аст ки агар ки як кас шуморо дӯст дорад, 10 нафар дигар ҳатман бадгӯитон мекунад. инро аллакай мо пай бурдаем, бисёр шоҳид шудаем. вале шумо наметарсед ки нафаре видеообрашение мекунад ва шуморо танқид мекунад ва ҷавоби шумо дар ин вақт чӣ аст? не, агар ман хатогӣ дошта бо шумо видеообрашение карда танқид кунад, бо ҷону ҷи марҳамат, ман жда дорам. яъне шумо дӯст медоред? наку дӯст медорам, не ман дар зиндагӣ коре кардастам ки ягон сабаб пайдо нашавад барои мара танқид кардан. агар сабаб бошаду ягон кас хоҳад ки нисбати ма ягон видео барорад, барои чӣ не буровар нагиред, ман дахили ман ба интерес. охи ҳамин барномаи Рустамда аҳамият метем кадоме мебиям гирён медуронеша сарш метем кани як маҳорати журналистиро нишон дода мара гирён дурорен як кайф кунем. аксарият гирия мекунанд ба он хотир ки мо слабишона медонем, яъне ки ё ки бале ҷойҳои нозукашона медонем, ё ки аз шавҳар хиёнат дидан, ё ки падарро аз даст додан, ё ки модарро аз даст. ман фикр намекунам ки Матинҷон дар ҳақиқат як одами мисли онҳо бошад. вақте ки ман хурд будам як бурда нон намеёфтем. ташаккур. биёед ман Матинро медонам ки аз ӯҳдаи актёрӣ мебарояд ва ман ба шумо 3 нақш пешниҳод мекунам ва шумо онро бо сари баланд иҷро кунед. якум пешниҳоди ман ҳамин аст ки шумо дар пеши чашми тамошобин маҳорати худро нишон диҳед ва ашқ резед. ман актёр нестам. бале, имрӯз бисёри блогерон рӯ ба актёрӣ овардан. чӣ хел аз Матини мо намебарояд актёрӣ? мо ҳоли пешниҳод накардем ки шумо хандед. ашқ резед. акази ашқ рездан дар кор дошти ман. бояд ба хотири ман як бача мара дар интернет угражат кардагӣ буд. бовар кунед ҳамон шабу рӯз беҳад азоб кашидагӣ будам. не инҷа да гиря кардан намешавад. ҳамсар доред, вале духтари дӯстдоштаам дар баробараш ҳаст. айбиҷо медонед ин чиза? ман аллакай фаҳмидам. накей меро илтимос ҳаминҷаша намоне. агар хеле саволо медодӣ ман намеомадам ба худо. Мартин, ба шумо қат кардан намезебад. Мартин, ташаккури зиёд Мартинҷон. дуюм нақши моро тавонистанд, якумашро натавонистанд. ва биёед нақши сеюмро ба ӯ вогузор мекунем ва шумо ҳамчун падар ба фарзанди ояндаи худ тарқинавор як насиҳате кунед ки ҳар боре ӯ калон мешавад, шояд ин навор дар ютуб захира мешавад, ҳамин чизро тамошо карда пай барад ки падараш ба ӯ чӣ гуфта буд.
ягона маслиҳати ман аз он иборат аст ки ҳамеша аз худ боварӣ дошта бошӣ. дар кадом роҳе набошад, дар кадом равияе набошӣ, аз худат боварӣ дошта бошӣ, боварӣ дигаро ба ту зиёдтар мешавад. ва дар зиндагӣ кӯшиш кун ки ба худои баланд расӣ. ва дар зиндагӣ як бор умр мебинем, дар ҳамин ягона умрат ҳамеша дар лабонат бояд ханда бошад. аз он зиқиву аз он гандагие ки дигаро гап мезанад, аз вай чиз дуртар худа гирифта хурсандона зиндагӣ кардан дар кор ва аз ҳама муҳим он аст ки ба худ боварӣ дошта бошед. ташаккур Матин ҷон. ва аз базе ки шумо якум пешниҳоди моро натавонистед иҷро кунед, пешниҳоди дигар медиҳем. падару модар моро тамошо мекунанд. мо аксарат як одате дорем ки наметавонем ки ҳар гоҳ ба падар ё модар гӯем ки ма шуморо дӯст медорем, ё ин ки чи дар рӯзи праздник боша ё ки дар чи рӯзи дигар ҳамин калима ибораро гуфта наметавонем, биёд қоил мешавем. шумо ҳар рӯз мегӯед ки ман шуморо дӯст медорам. худат аҳамият дошта бошӣ. ҳар боре ки занг мезанам мегӯм аз садои шунидани шумо беҳад шод ҳастам. ҳолон ки дӯсту рафиқо дана любой одам мада занг мезанад, ма бо як самимият суханҳои хуб мегӯм. ягон бор шудаги ки ту занг задӣ ма рӯзу ало буду. Намегӯм Рустамҷон ман беҳад шод ҳастам ки шумо ба ман занг задам, хел нест. манзури мо дигар чи аст? Не, мақсад аз он иборат аст ки ман вақте ки ба дӯсту рафиқои хел гуфтам, ба падару модар ҳатман мегӯед. ҳатман ма суханҳои хуба ба худованд барои мо офарида ки мо ваёра гап занем, истифода барем, дил як каса шод гардонем. ма ин чиза эконом намекунам. суханҳои хуба вақте ки модарам занг мезанад, ҳатман модарҷони азиз, беҳад шод гаштам ки шумо ба ман занг задед, аз садои шумо беҳад хурсанд шудам ва миннатдорам ки шумо ҳастед, чӣ мегӯед ман шуморо гӯш мекунам. ҳар боре ки модарам занг мезанад, хеле суханҳо қатиш суҳбат мекунем, ё ки аз ягон ҷо дуром, модарҷон ма якчанд соат шуморо надидам, зиқ шудам, биёед як шуморо ачоқ кунам, гуфта ачоқ мекунем. барои ман ин чиз як чизи хуб аст, норма аст. ман ҳам мисли шумо ба модар нозамро мехунҷонам, ҳатто ба падар гуфта наметавонам. шояд шумо ба падар гуфта наметавонед? падарам худо раҳмати соли 2017 аз дунё гузаштагӣ. аз дунё гузашта, худо раҳмат кунад. бале, он вақтҳо намедонам чӣ хел одам будам, баъд дигар хел шудем, дар ҳозир ин хел шудем. он вақтҳо хурд будем, шояд чанд сол хел са 2017 намедонам ҳисоб кардам рак. бемор будам? бале, касали рак раки ҷигар доштам. падар дар ин ҷо бемор ва фосилаи роҳ наметавонист ки шуморо ҳар гоҳ ба назди падар биёрад. шумо дар Санкт Петербург будед он замон? ман намедонистам ки падарам бемор аст, ман нагуфтам, барое ки имтиҳоно наздик омадагӣ буд. баъде ки ҳама имтиҳоном аз споридум, акам занг зад ки падар бемор аст, хез биё. хестум омадам, баъд муайян гашт ки як 6 моҳи охир бемор будай, баниса ба баниса мебурдям. баъд ҳами охирон вақтҳо муайян шуд ки бемор шудай, яъне бемориш авҷ гирифтай, сахт шудай. баъд 1-2 моҳ бо ҳамроҳи падарем таътили тобистона буд, баъд 1-2 моҳош гузаштан аз дунё. чӣ гуна қабул кардед? дар ҳақиқат шахсутуни хонадонро аз даст додан барои фарзанд. мо ки ҳоло падар дорем, модар дорем, ин чизро дарк намекунем. шумо аллакай як имтиҳонро гузаштед. ин чӣ гуна зиндагӣ буд? чӣ гуна ҳаёти бепадариро? чанд солае набошем ки дар пеш падару модар кӯдак ҳастем. аз ҳамин сабаб савол чӣ гуна қабул кард? безеб қабул кард. ҳар бори хона медароед, садояш нест. медонед чӣ, то ҳозир хаёл мекунам ки падарам дар кор ҳасту мебиёд. аз байн чанд сол, 2017 8 сол гузашт. то ҳозир хаёл мекунам ки падарам дар кор ҳасту мебиёд. падарам духтур кор мекардам, дар духтури кӯдакона дар Истиқлол. сараввал дар ҳамин родоми як кор мекардам. пас он ба Истиқлол вақте ки беморхона сохтан, оҷа гузаштам. духтури кӯдакона, кӯдакои майда қайди бисёр вай сару кор доштам. дар бисёри ҳолатҳо дежурни мегуфтам, ҳамон вақто шаб меистодам дар ҷои кор. шаб як ҳафтада 3 маротиба хона меомаданд. барои аввал ҳозирам хаёл мекунам ки падарам дежурниаю, дар кораю, пага дигар мебинад. тӯи шуморо дида будам? не, тӯи ман 2019 шуд. вақте шумо дар чашми хеш табор нигоҳ мекардед, симои падар намудор намешуд, ин чиз дили шуморо решреш намекард? зиқ мешуди албатта, амаам ба падарам беҳад монандӣ дорам. шукр ки ҳастанд, аммо амаву одамое ки нусхаи падар хеш таборо нусхаи падарана аниқ монанд мебини авера бо камтар шод мегардӣ ки як пораашон аст. сари қабри падар рафта будед? бале, ҳамин як ҳафта пеш. ба чӣ муроҷиат доштед? 3 рӯз пеш. ҳар вақте ки сари қабри падар меравам, ягона сухане ки мегӯям: падарҷон, аз ман розӣ бош.
мо аз ту розӣ ҳастем, бигзор хонаи охиратат ором бошад. ҳамеша ҳар боре ки мерам ҳамин суханҳоро мегӯям. аввал ҳамин суханҳоро мегӯям ки аз ман розӣ бош, ман аз ту розӣ ҳастам. шумо дар санкт петербург будед, падар дар инҷо буданд, ҳангоми занг мезидед чӣ суханҳо мегуфтанд ки аз ёди шумо ҳеҷ вақт намеравад? бачаам пул дар корет. доим хавотир буданд ки пулат мерасад, шикамат сер аст, ҳамин гуна? албатта фақат экзамено агар спорем наспорем мепурсидам, баъд пул дар кор боша роҳи гирам. тамом. ай модар меҳру муҳаббатш боз зиёдтар аст. занг мезанад, хавотири новосида гуфтан барф борида ханак нахӯрдаистию. падар толка по делу. пул дар кора, ёрдам дар кора, не майли шагай. падар михелин вай буданда строги. вале шумо наметавонистед ки дар дил кунед ҳаргоҳ, чун ба модар мекунем. ба падар не наметавонистам, фақат ба модар. бисёри тамошобинони мо фақат моро дар ҳолати хурсандӣ мебинанд, дар ҳолате ки мақсад проектҳои хуб мекунем, тамошо мекунанд, вале дарди дили моро намедонанд, зиндагии моро намедонанд. ва худ шоҳид гаштед ки қаҳрамонҳои мо дар барнома аз зиндагии шахсии худ қисса мекунанд ва чиро аз даст доданд, чиро ба даст оварданд, то ба зинаҳои муваффақият, мақсад ки чӣ роҳҳоеро гузашт карданд, ба мо як нақл карданд. имрӯз меҳмони барномаи рӯбарӯ буданд Матин Муҳиддинов ва дар фарҷом ба Матинҷон иҷозат медиҳем ки ба тамошобини мо ки аз тамоми гӯшаву канори дунё моро тамошо мекунанд чӣ пайғом дорад? ҳамаи онҳое ки айни ҳол саҳифаи Меҳробро тамошо кардаест буданд, шумораи обуначиҳош ки ҳад зиёда просмотрош карданд, даъват мекунам ки дар саҳифаи ман обуна шавед. беҳтарин таманниёт аст ва ман аз коргармон хоҳиш мекунам ки ҳамин ҷаҳшро қайчӣ накунад ва хоҳиши Матинҷонро гузорад. ин буд барномаи рӯбарӯ. тамошобинони азиз, то барномаи минбаъда хайр. ҳамаи шуморо дар саҳифаи худ дар YouTube бо номи Матини Олим мунтазир ҳастам.